дар шаҳраки адрасмон се ноболиғро мақомоти милитсия барои дарҳа ҳолат ғайри қонунӣ ворид шудан ба манзилҳои истиқоматӣ ва дуздӣ боздошт намуд омили аслии кашрафтории ноболиғон аз беназоратии волидайн сарчашма мегирад зеро аз рӯи далелҳои ошкор гардида дуздиҳо дар бевақтии шаб содир шудаанд дуздиҳои пай дар пай аз манзилҳои истиқоматии сокинони деҳаи зарчашмаи шаҳраки адрасмони шаҳри гулистон фазои нороҳаткунандаро ба бор овард манзилҳои ҳадаф қарор мегирифт ки соҳибонаш дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доштанд ва муваққатан беназорат буданд дар фосилаи чор шабонарӯз воридшавӣ дуздон ба ҳашт манзили истиқоматиро милисия ба қайд гирифт чорабиниҳои оперативӣи рӯшан сохт ки се ноболиғи чабдаст хонандагони мактаб бо маслиҳати пешакӣ дуздиҳоро содир намуданд ки ду нафари онҳо понздаҳсола ва сеюми сенздаҳсола мебошад дар ҳамаи дуздиҳо ноболиғони чабдаст бо кӯмаки якдигар деворҳои иҳотавиро убур карда барои ворид шудан ба дохили ҳуҷраҳо аз асбоби мурваттоб истифода намуданд ороишоти тиллои занона телефон двд ва дигар дастгоҳҳои маишӣ ғанимати ба дастовардаи гумонбаршудаҳо мебошад ки байни ҳам тақсим карданд молу ашёи дуздидашуда маҷмӯан зиёда аз понздаҳ ҳазор сомонӣ аст ва ғайр аз ин шикастани тиреза курнӯшоям кардани қулфи дар ва дигар асбобҳо зарари иловагиро ташкил медиҳадбаъшаб беақтхонатрафтдауф ноболиғон дар вақту соате ки бояд дар муҳити оила қарор гиранд яъне шабона бо маслиҳати пешакӣ дуздиҳоро содир намуданд ба чунин амали доғоваранда мумкин буд ин наврасон олуда нашаванд агар падару модар дар тарбияи онҳо бепарвоҳӣ зоҳир накарда ӯҳдадорӣ дар доираи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд муқаррар шударо ба ҷо меоварданд дарк накардани оқибати рафтор ба доғдор гаштани шахсияти ноболиғон мусоидат кард аз рӯи ҳодиса бо моддаи дусад чилчори кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст мақомоти корҳои дохилӣ ин наворҳоро ҳамчун садои зангулаб барои дарки иштибоҳ бо мақсади бедор кардани ҳисси масъулияти баъзеи волидайнӣ дар тарбияи фарзанд бепарво инъикос менамояд